салом бинандагони азиз, тозаҳои тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. ман шалои гулхоҷа ҳастам ва нахуст таваҷҷӯҳ намоед ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 25 июн. додгоҳи дар Маскав сарнавишти дӯзи боздоштшудаи гурӯҳи 24 муайян хоҳад кард. онҳо дирӯз дар пикети эътирозӣ дар майдони сурх иштирок намуданд. на қоидаи роҳ риоят мешаваду на чароғакҳо ба касе раҳнамоӣ мекунанд. вазираҳои Кӯлоб аз дурбини радиои озодӣ. одамои мо ҳамаша ҳамин суол мешаванд. наки хайр акнаму боиси автомобил надоранд, мисол ки ҳукумат аҷиси мо мусафирҳо хайр ҳеҷ намеяд. ҳам ҳастанд, ҳам нестанд. ва ё чаро мақомот дар ноҳияи Рӯдакӣ садҳо сокинро сабтином намекунанд? миёянд то ин намегуда ки майдаҳки таменависонанд, мегӯянд ки мо документ мекунем, шуморо дар қайд мегирем, намегирем. нисфирӯзии имрӯз дар Маскав муҳокимаи додгоҳи 2 нафар аз фаъолони боздоштшудаи гурӯҳи 24 баргузор мешавад. раҳматҷони Маҳмуд ва Шобиддин Бадаловро дирӯз ҳангоми баргузории пикети эътирозӣ дастгир карданд. пикет бар зидди иштироки раиси ҷумҳури Тоҷикистон дар чорабиниҳои бахшида ба пирӯзӣ дар фашизм баргузор шуд. Нуриддин Ризоӣ, масъули бахши равобити хориҷии гурӯҳи 24 мегӯяд, феълан айбномаи боздоштшудаҳо маълум нест. Эмомалӣ Раҳмон 24 июн дар маъракаи бахшида ба пирӯзӣ бар фашизм дар Маскав иштирок намуд. Нуриддин Ризоӣ гуфт, барои баргузории пикети эътирозӣ иҷозаи мақомоти Русияро гирифта буданд. соли гузашта низ ҳангоми сафари президенти Тоҷикистон ба Маскав, Баҳром Ҳамроев, як ҳомии ҳуқуқ, дар наздикии Кремл эътироз карда аз Эмомалӣ Раҳмон хост зиндониёни сиёсиро озод кунад. дар шаҳри Кӯлоб чароғакҳои хомӯши роҳнамо дар равои пиёдагардон ва нақлиёт беназмиро ба вуҷуд овардааст. афзоиши садамаҳои нақлиётиро дар роҳҳои ин шаҳр ба фурӯзон набудани ҳамин чароғакҳо рабт медиҳанд. сокинон муддатҳост интизори ба кор даромадани чароғакҳои роҳнамову шӯъбаи нақлиёти шаҳр мунтазири барномаи махсус аст. Амриддин Олимов ва Маҳмуҷон Раҳматзода хатари гузаштан аз роҳи мошингарди Кӯлобро таҷриба карданд. шаҳриёр ҳар рӯз чанд маротиба аз ин роҳ мегузарад ва ҳар бор ба қавли худаш таваккал мекунад. мегӯяд фаъол набудани чароғаки роҳнамо аз роҳ гузаштани сокинонро хатарзо кардааст. дар ин светофор кор мекуна, не як мақсад чия назорат ягон чизе чи хелишон мефора, ам хел рафтор мекуна. хуб, ин светофорро чанд қашид кор намекунад? ин светофор аз соли ман медонам коркида ман надидам. фаъол набудани чароғакҳои роҳнамо дар Кӯлоб, севумин шаҳри бузурги Тоҷикистон, мушкили ронандаҳо ва пиёдагардонро ба бор овардааст. мушоҳидаҳои мо дар шаҳр нишон дод, ки дар 7 гузаргоҳ чароғак насб шудааст ва танҳо яктои он пурафаъол аст. дар 2 нуқтаи дигар чароғакҳо қисман ё нодуруст кор мекунанд. 4 дигарашон тамоман хомӯшанд. ман дар зари чароғаки раҳнамоӣ қарор дорам, ки фурӯзон нест ва инҷо яке аз кӯчаҳои марказии шаҳри Кӯлоб аст, ки дар назди бозор қарор дорад. инҷо автомашинаҳо хеле зиёданд ва тавре мебинем, на автомашинаҳо интизори сокинон мешаванд, ки онҳо гузаранд, балки сокинон интизор мешаванд, ки кай роҳ холӣ мешавад ва онҳо тавонанд роҳро убур кунанд. сокинони маҳаллаҳои атрофи ин роҳ мегӯянд, беназмӣ дар ҳаракати нақлиёт боиси сар задани садамаҳо мешавад. мушкили бо баъди шофирон дар бораи пешаҳод омаи нахлиёти меместанд. хоб раҳ наметаҳанд ва инҷа ҳами перекрёстка чи чораҳа бо одами бисёртарин дар ҳамин ҷоя ҳамун пеш равшан, ки ҳамина таксиҳо масалан я ина маҳаллаи фирдавсӣ ҳаминҷо мерава. одамои мо ҳамаша ҳамин суол мешаванд. не ки хайр акнаму боиси автомобил надоранд, мисол ки ҳукумат аҷиси мо мусафирҳо хайр ҳеҷ намеяд. назорату таъмири чароғакҳои роҳнамо дар Кӯлоб ба зиммаи шӯъбаи нақлиёти шаҳр аст. масъулини ин шӯъба дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфтанд, чанд чароғакро аллакай таъмир карданд ва бо сабаби системаи электронӣ доштани дигар чароғакҳо интизори барномаи махсуси фаъолгардонии онҳо ҳастанд. таъмиргари ин чароғакҳо ҳам аз душанбе будааст. фаъол набудани чароғакҳои роҳнамо дар Кӯлоб дар ҳолест, ки чанд соли пеш Абдусалом Искандарзода, сардори собиқи бозрасии давлатии автомобилии Кӯлоб, ба шаҳрдорӣ пешниҳод карда буд, ки дар роҳҳои автомобилгард камераҳои назоратӣ насб карда шавад. харҷи он ҳам $10 миллион гуфта мешуд. аммо ҳукумати шаҳр ба хотири набудани маблағ ин пешниҳодро рад кард.
بینندگان عزیز، تو این لحظه برنامه ما برایتان درباره بازداشت دزدی گروه 24 در مسکو برای اعتراض در نزد میدان سرخ خبر دادیم که این ساعت‌ها منتظر محاکمه دادگاهی هستند. همچنین از فعال نبودن چاراغک‌های راهنما در شهر کولوب گزارش را پیشنهادتان کردیم که باعث افزایش صدمه‌های نقلیاتی گشته است. حالا یک آگهی داریم و بعد آن برنامه را با گزارش‌های دیگر از تاجیکستان و جهان ادامه میدیم. با ما بمانید. در ноҳияи рӯдакӣ садҳо нафар бидуни қайд шудан дар онҷо ба сар мебаранд ва нигаронанд ки ҳангоми ба рӯйхатгирии аҳолӣ низ онҳоро ҳисоб намекунанд. мақомот мегӯянд сокинон дар ҷои бӯстонсаро ва зиндагии мавсимӣ ғайриқонунӣ хона сохтаанд. маскунони ҷамоати зайнабобод мепурсанд, агар буду боши онҳо қонунӣ нест, пас чаро аз онҳо андоз ва пули хадамоти коммуналиро мегиранд? сарвинози рӯҳулло ва шаҳлои абдулло ҳамин мавзӯъро пайгирӣ карданд. як гурӯҳ сокинони ҷамоати зайнабободи ноҳияи Рӯдакӣ шикоят доранд ки бо вуҷуди зиндагии беш аз 15 сола дар ин маҳалла мақомот онҳоро дар ҷое сабтином намекунанд ва ин боис шудааст ки фарзандони онҳо аз мактабу таҳсил дар донишгоҳ дур монанд. онҳо мегӯянд муроҷиати ба такрорашон ба мақомоти маҳаллӣ натиҷа надод. ина хидам да қайди файзободто гудаком да Кӯлоба ина мега ки ай Кӯлоб бурореншон ана кима намедонам да куҷомонум 4-5 гудака این همی 14 سال شد فقط میاین تا این همی گوده که مایدهکی تا من ایستانن میگن که ما دکمل میکنیم شما رو در قید میگیریم نمیگیرن. برخی میگویند تلاش‌هایشان برای گرفتن شناسنامه به فرزندانشان بی‌نتیجه بود زیرا آنها در جای قید زیست ندارند. مثلا ما همینجا این 17 سال زندگی داریم گوجه را پرپسکا نمیکنن مونا میگه در قید گوجه هستی همونجا مون اختونه. پول نالوگ میسپاریم، پول سوئد میسپاریم، پول همه را میسپاریم، نه که در قید هیچ جا نیستیم. اینا پنسیونر پنسیا گرفتم 3 سال شد نمیدونم در قید گوجه بردن موندن پنسیا توغری کردن پنسیا میگیریم. در اداره جماعت زینب‌آباد ناحیه رودکی گفتند آنها مسئول حل این مشکل نیستند و این مسئله را حکومت تاجیکستان بررسی میکند. زیرا به گفته همصحبتان ما در این اداره منزل هایی که این ساکنان بنیاد کرده و آنجا زندگی میکنند بوستانسرا حسابیده می شود و تنها برای زندگی موسمی موافق است. ولی در سندی که طبق قرار رقم 31 از سال 2008 به این ساکنان داده شده است در آن گفته می شود که قطعه زمین از سوی جمعیت اگروپروم برای بنیاد باغ و اجرای کارهای آبادانی جدا کرده شده است. این در حالی است که ساکنان با پیشنهاد حجت‌ها میگویند چند نهادی وکالتدار از جمله کمیته زمینسازی شهر دوشنبه به آنها برای ساختن منزل استقامتی اجازه داده است. حقوقشناسان میگویند حالا بحث زمین‌هایی که در آن ساکنان منزل بنیاد کردند کم نیستند و به گفته هولدان‌ها اکثر چنین خانه‌های استقامتی را برخی مسئولین سابق غیر قانونی حجت گذاری کرده و برای ساکنان اجازه دادند که زندگی را در آنجا ادامه دهند. از همه راه آسانش مراجعت کنند اگر که از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان قبول شود تعیینات زمین اینا عوض شود من بعد در اساس قرار رئیس ناحیه رودکی هر یک نفر صاحب ملکی که در اونجا ساختمان خود کردگی است هر یک صاحب ملک باید قرار الهیده شهادتنامه به قیدگیری مال ملک الهیده گرفته و بعداً مسئله قانونیگردانی ساختمان‌های خودشون پیشه کنند. بر اساس آماری رسمی حالا در حدود ناحیه رودکی در 5 بوستانسرا بیشتر از 1400 ساکن زندگی میکنند که اکثرشان جای قید زیست ندارند. تحلیلگرانی که موضوع را از نزدیک آگاهند میگویند با وجود اینکه ساکنان خودشان غیر قانونی در این زمین‌ها منزل بنیاد کرده و زندگی دارند جای بحث نیست، اما مقامات که از حساب آنها انداز و مبلغ‌های کمونالی را برای بودجه جمع میکنند باید این مشکل آنها را حل کنند، نه به آن شیوهی که خانه‌های مردم را ویران بلکه با راه قانونی به آنها اجازه زندگی دهند. سرونوزی روح‌الله، شهلای عبدالله، آزادی دوشنبه.
вазирати тандурустии қирғизистон мегӯяд имрӯз дар ҷаласаи ҳукумати кишвар эҳтимоли эълони вазъи фавқулода дар ду шаҳри бузурги қирғизистон баррасӣ мешавад. муовини вазири тандурустӣ Мадамин Қаратаев иброз дошт ки ҳукумат аз афзоиши ҳодисаҳои сирояти коронавирус дар шаҳрҳои Бишкеку Ош ва вилоятҳои Чуй нигарон аст. қаблан вазъи фавқулода дар як ида шаҳрҳову вилоятҳои қирғизистон ҷой дошт, вале дар моҳи май қатъ карда шуд. рӯзи 24 июн ҳайати ҳукумати зери раҳбарии президенти қирғизистон Сооронбой Ҷеймбеков ба Маскав барои ҷашни 75-мин солгарди ғалаба бар фашизм сафар кард. Вале ду узви ҳайати Қирғизистон гирифтори COVID-19 буданд. Аз ин рӯ ҳайат фавран ва дар шакли комил ба Қирғизистон баргашт. имрӯз тафтиши вазъи сиҳати Ҷеймбеков нишон дод ки ӯ бемор нест, вале чанд рӯз гӯшанишинӣ хоҳад кард. вазирати тандурустии Тоҷикистон эълон кард шабона рӯзи гузашта 63 нафар дар кишвар ба бемории COVID-19 гирифтор шуданд. ин рақам дар қиёс бо рӯзи 23 июн 9 ҳолат бештар аст. вируси COVID-19 дар баробари саломатии сокинон дар Тоҷикистон телефонҳои мобилии онҳоро низ осебпазир кардааст. дар 2 моҳи охир бисёри аз соҳибони телефонҳо маҷбур шуданд барои таъмир ва ба кор андохтани дастгоҳи иртиботиашон ба устоҳо муроҷиат кунанд. тоза намудани телефон бо маҳлулҳои поксозии онро якбора корношоям мекардааст. барои Юсуфӣ гузориш медиҳад. ин коронавирус ба телефонҳо низ раҳм намекардааст. чунин аст шикваи шӯхиомези як ҷавоне ки телефонашро назди усто оварда буд. ӯ мегӯяд ба хотири олуда нашудан ба коронавирус дар баробари дастон ҳар рӯз телефонашро мудом ки дар бараш аст чанд дафъа маҳлули безараргардонӣ ва ё антисептик мепошад. ман ҳам як рӯзда 2-3 маротиба телефони худам антисептик мекунам. шаб антисептик карда мондам, саҳар мехезам экран акор монда. барои он сад баромаду муроҷиат кардам. ки масад 250 сомон гуфтанд экран шад, баъд дам 1 соат тайёр мешуда. устоҳои телефон мегӯянд тақрибан аз 2 моҳ ба ин су шумораи муроҷиати муштариён барои таъмири телефону планшет ва ноутбук афзуда аст. ба қавли онҳо аксаран телефонҳо бештар хароб мешаванд ва сабаб ҳам дохили телефон ворид шудани моеъ мебошад. аксари онҳое ки ба устои телефон муроҷиат мекардаанд барои безараргардонӣ ба рӯи телефонашон зиёд антисептик мепошидаанд. вирус сабабҳои ҳамин вируса телефонарам бисёр вайрон шудастан. ӯ мекуни дилуш окисление гирифтага. мақсад тозаш мекуни ки ҳамун диодое ки месӯзанд алиш мекунем чтобы ки бо асар барқарор шаванд. дар дасти устоҳои таъмиргари телефон ки шумораашон дар маркази тиҷорати Садбарг хеле зиёд аст, телефонҳои гаронқимат ҳам ба мушоҳида мерасад. ҳарчанд дараҷаи ҳифозатии ин теъдод телефонҳо пурзуртар аст, аммо ба қавли устоҳои таъмиргар истифодаи бисёри антисептик ба ин фановарӣ низ зиён мерасондааст. экраниш бисёр, микрофониш калонкаш. ҳар телефон ҳар хел кард. мақсад аст iPhone 10, iPhone 11 кард. экранои ва 2000, 3000, 5000 ҳами хали ана кард. сомонӣ. Аста бо простоёш 80 сом, 100 сом, 150 сом. сокинон тахриби телефону смартфонҳо аз истифодаи барзиёди маҳлулҳои безараргардониро як бахши дигари зиёни бузурги иқтисодии коронавирус ба мардум ном мебаранд. шустани дастон ва истифодаи маҳлулҳои безараргардониро табибон ҳамчун як василаи аслии ҷилавгирӣ аз гирифтор шудан ба вируси нави COVID-19 медонанд. маҳз телефону смартфонро бархи муҳаққиқон аз шумори паҳнкунандагони коронавирус дар ҷаҳон ном мебаранд. ва раҳбари ҳизби социал-демократии Тоҷикистон аз таъқиб шудани аъзо ва тарафдорони ҳизбаш дар гӯшаҳои гуногуни кишвар шикоят кардааст. Раҳматилло Зоиров 23 июн дар изҳороте гуфт ҳукуматҳои маҳаллӣ онҳоро бо ҳар роҳу восита таҳдид мекунанд ва метарсонанд. мақомоти расмии Тоҷикистон ҳанӯз ба ин гуфтаҳо вокуниш накарданд. тафсилот дар вебсайти Радиои Озодӣ. бинандагони азиз, инҷо вақти барномаи ахбори озодӣ ба анҷом мерасад. ташаккур аз шумо ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ зернишони www.ozodi.org метавонед бихонед ва албатта дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube наворҳоро бубинед. фаромӯш накунед, фардо субҳи барвақт ман шуморо бо хабарҳои тоза дар навиди бомдодӣ мунтазир мемонам. то он дам худо нигаҳбонад.